ҷумҳурии тоҷикистон бо манзараҳои зебои табиӣ ва олами бойи набототу ҳайвоноти гуногунранги худ таваҷҷӯҳи олимони мамлакатҳои хориҷиро ҷалб менамояд. ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи Тоҷикистон 26% масоҳати умумии онро ташкил медиҳанд. табиист ки дар ин ҳудудҳо намудҳои нодири набототу ҳайвонот хеле зиёд дучор мешаванд ки онҳо ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуданд. яке аз омилҳои ташрифи сайёҳон ба мамлакатҳои кӯҳӣ аз ҷумла ба Тоҷикистон ин ба хотири шикор мебошад. дар ин самт дар мамлакат барои шикори ҳайвоноти нодир аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ квотаҳо ҷудо карда мешаванд ки он ҳам барои рушди сайёҳӣ ва ҳам ҷалби сайёҳон ба Тоҷикистон мусоидат менамояд. мавҷи зикр аст ки ноҳияи балҷувон барои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ ва хусусан сайёҳии шикор имкониятҳои зиёд дорад. шикор бо риояи қонунгузорӣ сурат мегирад. аз моҳи апрел то моҳи сентябр давраи наштунамо, наслгирӣ ва зиёдшавии саршумори ҳайвонот мебошад. чашмаҳои шифобахш, кӯҳҳои баланд, манзараҳои зебои табиӣ ва ҳайвоноти нодир дар шикоргоҳи Мирон диққати сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба худ ҷалб менамояд. бояд гуфт ки соли 1973 конвенсия оид ба савдои байналмилалии намудҳои ҳайвоноти ваҳшӣ ва набототи ёбоӣ зери хатари нобудшавӣ қарор дошта қабул шудааст ки иштирокдорони он 180 давлати дунё мебошанд. ҷумҳурии Тоҷикистон ба конвенсияи мазкур 24 июни соли 2015 ҳамроҳ шудааст. ба ғайр аз ин ҷумҳурии Тоҷикистон ба конвенсияи гуногунии биологӣ шомил аст ки он барои ҳифз ва нигоҳдории табиати солим равона шудааст. соли 2016 бо мақсади муҳофизати олами набототу ҳайвонот дар ҳудудҳои ноҳияҳои Темурмалик, Балҷувон ва Шамсиддини Шоҳин ширкати Oxus Holding ба фаъолият шурӯъ намуд. сипас соли 2018 ширкат дар масоҳати зиёда аз 12000 шикоргоҳи худро таъсис дод. аммо баъди нишон додани натиҷаи хуби фаъолият дар самти ҳифзу нигаҳдории олами набототу ҳайвонот аз тарафи агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои васеъ намудани ҳудуд ба ширкати Oxus Holding заминҳои иловагӣ ҷудо гардида, имрӯз масоҳати заминҳои ширкат ба 48000 гектар расидааст. дар шикоргоҳи Мирон ки дар ноҳияи Балҷувон аз ҷониби ширкати Oxus Holding таъсис дода шудааст, ба сайёҳон ва шикорчиён имкониятҳои хуби сайёҳату шикори ғаниматӣ пешниҳод карда мешавад. тоҷикистони биҳиштосои мо биҳишти рӯи замин аст. воқеан ҳамчунин аст. минтақае ки айни ҳол мо қарор дорем воқеан ҳам табиати нотакрор дорад ки дилхоҳ бинанда сайёҳро тасхир месозад. мавзеъ ки айни ҳол мо қарор дорем дар ин ҷо метавон дар як вақт ду фасли солро мушоҳида кард. масалан кӯҳҳои сабзпӯшу сарбаафлок ва кӯҳҳои пур аз барф ки воқеан ҳам ду фасли солро пеши назар меорад ва ин барои сайёҳон воқеан ҳам ҷолиби диққат аст ва маҳз ҳамин шигифтагиҳо ҳам аз ҳола шумораи зиёди гардишгаронро аз мамолики гуногуни олам ба домони гардуни Тоҷикистон мекашонад. ва бо ин мақсад бо дастгириҳои ҳукумати кишвар хосатан пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва мин баъд солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид ва дар ин замина ширкатҳои зиёди сайёҳӣ рӯи кор омаданд ки ҳадафи онҳо ҷалби сайёҳон ва инчунин зиёд кардани ширкатҳои сайёҳӣ ки бештар дар
самти шикор фаъолият менамоянд, тавонистанд дар ҳифзу нигаҳдории табиати биҳиштосо, олами ҳайвоноту наботот саҳми арзандаи худро гузоранд. аз ҷумлаи ин ширкатҳо ширкати ватании Oxus Holding аст, ки дар ноҳияи Балҷувон ва Шамсиддини Шоҳин фаъолият менамояд ва барои ҳифзу нигаҳдории ҳайвоноти нодир ва табиати биҳиштосои ватан саҳми арзанда дорад. шикоргоҳи Мирон аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 170 километр фосила дорад. шикорчионе ки бо даъвати ширкати Oxus Holding ба Тоҷикистон ташриф меоранд, аз фурудгоҳ то шикоргоҳи Мирон ва Санговчиён тавассути автомошинаҳои сабукрави замонавӣ интиқол дода мешаванд. шикорчионро дар шикоргоҳ аз аввал то ба охир нозирони соҳибтаҷриба роҳнамоӣ мекунанд. мавсими шикор дар ин ҷо моҳи октябр оғоз гардида то моҳи феврал давом мекунад. асосан шикор моҳи октябр ҳангоми ҷустшавии ҳайвонот қулай мебошад. новасад ташрифи кӯтоҳмуддат ё дарозмуддат сайёҳон метавонанд дар шикоргоҳи Мирон аз табиат, ҳаёти ҳайвоноти ваҳшӣ ва суҳбат бо мардуми маҳаллӣ ҳаловат баранд. онҳо ҳамчунин метавонанд паррандаҳои гуногунро тамошо ва ҳаёти ҳайвоноти ваҳширо мушоҳида ва аксбардорӣ кунанд. ширкати Oxus Holding дар як муддати кӯтоҳ тавонист бо воситаи муҳофизату идоракунии дуруст дар самти зиёд кардани шумораи ҳайвоноти нодир ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад. дар мавзеи ҳудуди шикоргоҳи ширкат ҳайвоноти нодири шомили китоби сурхи Тоҷикистон сукуна доранд. ширкати Oxus Holding ба сайёҳон шикори бузи пармашохи морхӯр, гӯсфанди бухороии уриал, бузи ранги сибирӣ ё худ айбекси хуталонӣ, хуки ёбоӣ, хирси мала, гург ва капро пешниҳод менамояд. ширкати Oxus Holding фаъолияти худро дар асоси иҷозатномаи давлатии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи рушди сайёҳӣ ба роҳ мондааст. ин ширкат дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ширкатҳои маъруф ва муваффақ дар соҳаи сайёҳӣ ба шумор рафта, бо ширкатҳои дар ин соҳа пешқадами Амрикову Аврупо ҳамкории зич дорад. бо мақсади бемамоният ба ин ҷо расидани сайёҳон, роҳҳои дохилӣ то ба ин ҷо аз маркази ноҳияи Балҷувон пурра тахту ҳамвор карда шуданд, ки воқеан ҳам сайёҳ дар ин ҷо бе мушкилӣ истироҳату фароғат менамояд. он сайёҳоне ки солхӯрда ҳастанд метавонанд маҳз аз ҳамин нуқта сайди худро мушоҳида ва шикор карда бошанд ва инчунин дар ин ҷо барои онҳо дидбонгоҳҳои ташкил карда шудааст, ки сайёҳон метавонанд аз ин ҷо сайди худро дилхоҳ рӯзона ё шабона мушоҳида карда бошанд ва ҳамчунин ширкат барои таъмини сайёҳон хаймаҳои ҷудо гардидааст, хаймаҳои замонавӣ, ки сайёҳон метавонанд шаби худро дар дилхоҳ мавзее ки хоҳиши дили онҳост хайма зада истироҳату фароғат карда бошанд. дар воқеъ ширкати сайёҳии Oxus Holding тавонист дар як муддати фаъолияти худ чӣ дар бозори дохилӣ ва ҷаҳонӣ мавқеи худро устувор намуда шарикони худро аз кишварҳои мухталиф пайдо намояд ва ширкат нақша дорад ки дар оянда корҳои назаррасро дар самти ҳифзу нигаҳдории олами набототу ҳайвонот ва гулу гиёҳҳои шифобахше ки дар ин мавзеъ ҳастанд равона карда бошад. ширкати Oxus Holding аз ҳисоби даромадҳои худ ба аҳолии деҳаҳои атроф ҷиҳати рушди соҳаи занбури асалпарварӣ, оилаҳои занбури асалро
пешниҳод намуда аҳолии маҳаллӣ аз кӯмакҳои ҳамавақтаи роҳбарияти ширкат бархурдоранд. ҳамчунин аз тарафи ширкати мазкур ба масофаи 60 километр роҳҳои дохилӣ тахту ҳамвор карда шуданд. ширкати Oxus Holding айни замон барои ҷалби сайёҳон ба ин мавзеъ таъсиси хатсайри сайёҳиро дар минтақаи Сарихосор ва шикоргоҳи Мирон ки атрофи онро кӯҳҳои баланду сабзпӯш ва шаршараҳои зебову афсонавӣ иҳота карданд, роҳандозӣ намудааст. ҳамасола ба хотири маҳз тамошои ин шаршара гурӯҳи зиёди сайёҳон аз кишварҳои мухталифи олам ба мавзеи Сарихосори ноҳияи Балҷувон ташриф меоранд ва бояд гуфт ки таи солҳои охир бо ҳидояту супоришҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати рушди сайёҳӣ дар кишвар ин мавзеъ боз ҳам зебо гардид ва дар атрофи ин шаршара инфрасохтори сайёҳӣ аз ҷумла меҳмонхонаи замонавӣ ва инчунин катҳо барои сайёҳон дигар инфрасохтори зарурӣ муҳайё карда шуд ва дар ин росто кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои рушди сайёҳӣ ба ин мавзеъ хатсайрҳо таъсис додааст ки ҳама сола тавассути ин хатсайрҳо аз ҷумла ширкатҳои сайёҳӣ гурӯҳи калони сайёҳон ба ин мавзеъ ҷалб карда мешаванд. лозим ба зикри хос аст ки ширкати Oxus Holding ки дар наздикии ин шаршара фаъолият менамояд ҳамасола дар хатсайри худ ин мавзеъро ворид кардааст ки сайёҳоне ки бо мақсади сайёҳӣ шикор ба ширкати Oxus Holding муроҷиат мекунанд ҳамчунин тибқи хатсайр барои тамошои ин мавзеъ ба ин ҷо сафарбар карда мешаванд ва муаррифии ҳар як гӯшаи зебои ватан рисолати мо аст ки ин зебогиҳоро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда бошем ва ин шаршара бо ин назофату бо ин зебогии худ дили ҳазорҳо сайёҳи хориҷиро шефта кардааст ва месазад ки ин зебогиҳо ҳарчи бештар ба ҷаҳониён муаррифӣ карда шавад ва мо тавонем ба ин васила ҳамасола шумораи зиёди сайёҳонро ба сарзамини биҳиштосҳои Тоҷикистон ҷалб карда бошем. Да, меня зовут Андрей Заика, я приехал к друзьям на охоту в Таджикистан. Ну, здесь очень красивое место, удивительно, что около такого красивого водопада, хотя здесь нет дороги, есть гостиница. Ну, молодцы, очень приятно это все видеть, очень красивый водопад. Я видел все практически водопады мира. Этот небольшой, но очень-очень красивый. اليوم احنا في زيارة، شوف ما شاء الله شلال كيف جميل، حتى الشلال كيف جميل، حتى الأجواء في عز الصيف الأجواء مرة جميلة. احنا الآن في سريخسور، في شلال سريخسور. حياكم الله، تعالوا لطاجكستان. طاجكستان بابيش. برای قبول مهمانان ما همه امکانیت‌ها رو فراهم آوردیم در داخل مهمانخانه. البته ما از خوراک‌های ملی پیشنهاد می‌کنیم برای جلب سیاحان و فرهنگ ملی تاجیکستان رو در عرصه بین المللی برآوردن. ما خوراک‌های ملی تاجیکستان رو به خود سیاحان پیشنهاد می‌کنیم. ширкат айни замон дорои хонаи шикорчон аст ки дар он барои будубоши меҳмонон тамоми шароит ва хизматрасонии муносиб фароҳам оварда шудааст. алҳол сохтмони боз якчанд меҳмонхонаҳои замонавии дигар дар қалби кӯҳ бо сурат идома дорад. ҳамаи он шароитҳое ки барои сайёҳон
дар ин ҷойҳо карда шудан хело беҳтарин ҳастанд. Бовар кунед, ман фикр мекунам ки шаҳрвандони хориҷӣ вақте ки ба ватанамон қадам ранҷа мекунанд, онҳо аз ин ҳатман баҳра мебаранд ва ин ифтихори миллат аст, ин ифтихори давлати мо аст ки мо чунин ҷойҳои тарихӣ дорем ва онҳоро обод карда истодаем. Мо омада аз балҷивон, аз ин зебогиҳои балҷивон баҳра бурдем ва пеш аз оне ки мо ватани худро, он ҷойҳои тарихӣ, он ҷойҳои табиати зебо, манзари онро муаррифӣ кунем, мо бояд худамон омада онро бо чашми худ бинем. мо муддати 4 рӯз мешавад ки аз мактабҳои ноҳия бачаҳои болояқата гирифта ба ҳамин ҷо овардем. бачаҳоро бисёр ҳам ба табиат нағз шинос кардан, нағз фаҳмонда тавонистанд бачаҳоро. мо дар рӯзи аввал ба сайёҳат баромадем, ҳайвонҳои нодирро дидем. имрӯз аст ки мо экскурсия бо ҳамроҳи дӯстонамон экскурсияро давом медиҳем. ташаккури зиёд ба ширкати Oxus Holding гуфтаниам ки чунин лагери зеборо ба мо пешниҳод намудааст. аз бошишгоҳ ки дар он тамошогоҳ мавҷуд аст, 4 самти табиат ва ҳайвоноти атрофро мушоҳида кардан мумкин аст. ширкати Oxus Holding бо таҷҳизоти зарурӣ, дурбинҳои 10 маротиба калонишондиҳанда, силоҳи шикорӣ, дастгоҳҳои аксбардорӣ, дастгоҳи GPS ва компас ва дастгоҳҳои мухобиротӣ таъмин гардиданд. ширкати Oxus Holding ба шикорчиён ҷойи хоби муносиб, нақлиёт, роҳбалад, хӯрокҳои миллӣ ва тарҷумонро таъмин менамояд. ширкати Oxus Holding дар як муддати кӯтоҳ мавқеи худро дар бозори ҷаҳонии шикор устувор намуда, бо як қатор ташкилотҳои соҳа ва ширкатҳои шикори ҷаҳонӣ робитаи ҳамкориро баромонд, аз ҷумла бо клуби сафари ва фонди гӯсфандони ваҳшӣ Wild Sheep Foundation ҳамкорӣ дорад. давоми 5 соли фаъолияти худ ширкат ба як қатор дастовардҳои арзанда ноил гардидааст. ширкати Oxus Holding имкониятҳои сайёҳии шикорро дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ, аз ҷумла намоишгоҳи байналмилалии Дубайи Амороти Муттаҳидаи Араб, Риёди Шоҳигарии Арабистони Саудӣ ва ITB Берлини Ҷумҳурии Федеративии Олмон муаррифӣ намуда, бо ширкатҳои сайёҳии ин кишварҳо созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. шикори мохӯр асосан дар шикоргоҳи санговчиёни марбут ба ширкати Oxus Holding ки дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷойгир аст, ба роҳ монда шудааст. бояд гуфт ки бузи пармашох аз ҷумлаи ҷонварони нодири кӯҳистони Тоҷикистон аст ки ба китоби сурхи Тоҷикистон шомил гардидааст. калонтарин популясияи бузи кӯҳи пармашох дар ҷаҳон ки миёни мардум бо номи морхӯр маълум аст, дар минтақаи мамнӯъгоҳи дашти ҷум воқеъ дар ҷануби Тоҷикистон боқӣ мондааст. ҳаҷм ва шакли шохи мохӯр гуногун аст. дарозии шохи наринаи бузи пармашох
ба андозаи 80 то 144 сантиметр маҳз дар шикоргоҳи сангончиёни ширкати Oxus Holding ба хайр гирифта шудааст, ки рекордӣ унвон мешавад. вазни морхӯри модина аз 30 то 60 килограмм, дарозии шохҳояш бошад 6 то 25 сантиметрро ташкил медиҳад. рангаш бури мала ё хокистаранги сафед аст. морхӯри нарина риши дарози то 30 сантиметр дорад. пашми морхӯр вобаста ба фасли сол тағйир меёбад. морхӯр ҷонвари хоси кӯҳистон буда дар баландиҳои то 2800 метр аз сатҳи баҳр зиндагӣ мекунад. яке аз намудҳои маъмул ва писандида дар Тоҷикистон ин шикори бузи ранги сибирӣ мебошад. барои расидан ба маҳалли гаштгузори бузи ранги сибирӣ бо инобати тамошои манзараҳо ва аксбардории онҳо масофаи роҳ 1 рӯзро дар бар мегирад. дар маҳалли шикори бузи ранги сибирӣ хаймаҳо насб карда шудааст. шикоргоҳи Мирон бо масоҳати 25000 гектар дар қаторкӯҳҳои Вахш байни дарёи Оқсу ва Вахш дар ноҳияи Балҷувон воқеъ шудааст. шикоргоҳи Мирон ба парки миллии давлатии Сарихосор хеле наздик аст. барои тамошо ва шикори ин ҷонвари нодир танҳо гӯсфандони синашон аз 7-8 сола боло иҷоза дода мешавад. ҳайвоноти синни аз 7 сола болоро мутахассисон тавассути дурбинҳои махсус аз рӯи якчанд нишонаҳо бузург будани шохҳо ва суръати ҳаракаташон муайян мекунанд. шикорчиёни хориҷӣ майл ба ҳайвоноти шохашон майда надоранд. ин намуди ҳайвоноти нодир дар қаторкӯҳҳои Вахш дар ноҳияҳои Балҷумон, Қубодиён ва Носири Хусра ва Шамсиддини Шоҳин паҳн гардиданд. гӯсфанди кӯҳии бухороии Уриал дар баландиҳои аз 450 то 2500 метр аз сатҳи баҳр сукунат мекунанд. Уриал баъд аз морхӯр зеботарин ҷонвар дар Тоҷикистон ба шумор меравад. ман дербоз орзуи дидани Тоҷикистонро доштам. барои ман ҷолиб аст ки дигар минтақаҳои Тоҷикистонро дидан карда бошам, то бидонам ки ширкатҳои сайёҳӣ барои рушди шикор чӣ корҳоро анҷом дода истодаанд. масалан дар ин ҷо ман дар баробари шикор ба фаъолияти назарраси ширкати Oxus Holding шиносоӣ пайдо намудам ва мушоҳида кардам, ки онҳо барои ҳифзу нигоҳдории ҳайвоноти нодир дар ин ҷо кӯшиши зиёд ба харҷ дода истодаанд. мавсими шикори хуки ёбоӣ дар Тоҷикистон аз ҷумла дар шикоргоҳи Мирон ва Сангончиён аз 1 июн то 5 июл давом мекунад. зеро дар ин вақт аксари меваҳои ҷангал, ки хӯроки асосии хукҳои ёбоӣ мебошанд, пухта мерасанд. асосан хукҳои ёбоиро моҳҳои ноябр-декабр ва январ ҳангоми ҷустчавиашон гурӯҳ мушоҳида кардан мумкин аст. дар ин айём хукҳои наринаи калонсол барои шикор тавсия дода мешаванд. асосан шикори хуки ёбоӣ дар ҳолати зарурат ё ҳамлаи он ба шикорҷон ва он ҳам тибқи иҷозатномаи махсус рухсат дода мешавад. шикори хуки ёбоӣ дар баландиҳои аз 1000 то 2000 метр аз сатҳи баҳр сурат мегирад. барои шикори бемаъмунияти хуки ёбоӣ 12 адад камингоҳ сохта шудааст. бехатарии шикорҷонро нозирони шикоргоҳ таъмин менамоянд.